ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Видеои моро агар дастгирӣ кунед чӣ хуб аст. муроҷиати ман ба модарони ва падарони мусалмон ва тоҷикзабон ин аст. аввало манзарат мехоҳам, дар дил алам дорам, баҳри шумо пешниҳод хоҳам кард. падарон ва модарони мусалмон ва тоҷикзабон, оё шумо фарзандҳои худро боре ҳам пурсидаед ки дар кадом роҳ равона ҳастанд ва чиро интихоб карданд? оё боре ҳам шумо фарзандҳои худро телефони мобилияшонро гирифта тафтиш кардаед? имрӯз алам дорам ман баҳри ин мардуми тоҷикзабон ва мардуми мусалмони мо. имрӯз дар сайтҳои маҷозӣ занони мусалмон ва духтароне ки ёш ҳастанд, ба болиғат ҳатто расидагӣ нестанд, онҳо дар сайтҳои маҷозӣ сайру гашт мекунанд ва бо мардҳое ки ҳар гуна ҳастанд, ҳар гуна дарандаҳо ҳастанд, бо онҳо суҳбатҳои тӯлонӣ мекунанд. манзарат мехоҳам падарон ва модарони мусалмон фарзандҳои худро ҳадди ақал дар тӯли ҳафта як бор телефони мобилии онҳоро гирифта ба даст, онҳоро аз назар бигзаронед. маро хато нафаҳмед. ман баҳри ин миллат, баҳри мардуми тоҷикзабон ҷонамро фидо мекунам. ҳатто баъзе вақтҳо мешавад ки моро дигар забон, яъне ки ҳамзабонҳои мову шумо дашном мекунанд ки тоҷико шумо ин гуна он гуна ҳастед. аз як пушти ки аз пушти ду инсоне ки фаҳошӣ мекунанд. мо тоҷик ҳастем. мо фарҳанги мо, тамаддуни мо обрӯи абуалӣ ибни сино ва ҳоказое ки олимое ки дорем, онро бояд пас назанем. саломат бошед.